тоҷикистон бо баргузории як ҳамоиши байнулмилалии илмӣ азм дорад бехатарии сарбандҳои нерӯгоҳҳои барқии обии кишвар барои минтақаро исбот кунад. аз кишварҳои осиёи марказӣ меҳмонон даъват шуданд. олимони тоҷик рӯзи 23 август дар як нишасти хабарӣ гуфтанд, дар ҳамоиши илмие ки рӯзи 25 август оғоз мешавад, онҳо пажӯҳишҳои зиёдеро дар бораи зилзилахезии минтақа ва тобоварии сарбандҳои кишвар ба ин заминларза муаррифӣ мекунанд. пажӯҳишҳое ки ба гуфтаи донишмандони тоҷик тарихи 80-солаи заминларза дар тоҷикистон ва минтақаро омӯхтанд. мо тамоми далелҳои илмӣ дар даст дорем. танҳо ҳамин чизе ки нишон далел аст. 80 соли охир ва пораги оморе ки дар даст дорем ва гузашта аз ин сарчашмаҳое ки мо дорем аз соли 1490 инҷониб далелҳо ҳастанд ки дар сарзамини мо заминларзае аз 7 балл зиёд рух надодааст. тоҷикистон ин ҳамоишро дар ҳоле баргузор мекунад ки талошаш барои сохтани сарбанди бузурги нерӯгоҳи роғун ба мухолифатҳо, аз ҷумла мухолифати кишвари ҳамсоя узбекистон рӯбарӯ шудааст. зилзилашиносони узбекистон борҳо гуфтанд ки нерӯгоҳи роғун дар минтақаи зилзилахезе сохта мешавад ва барои тамоми минтақа хатарнок аст. аммо олимони тоҷикистон ин иддаоро рад мекунанд. муаллифони арзёбии байналмилалие ки бо мусоидати бонки ҷаҳонӣ анҷом шуд гуфтанд, маҳалли нерӯгоҳи роғун маҳалли печидаи сейсмологист, вале бо вуҷуди ин барои сохтани нерӯгоҳ мувофиқ аст. 2 моҳи пеш як донишманди узбак бо нашри як мақола сарбанди кӯли Сарез дар вилояти Бадахшонро аз нигоҳи сейсмологӣ хатарзо ба кишварҳои минтақа унвон кард. ба ақидаи ӯ, агар сарбанди кӯли Сарез канда шавад, то 6 миллион мардуми Осиёи марказӣ осеб мебинад. аммо олимони тоҷик эҳтимоли канда шудани сарбанди Сарезро ба ҳадди ташвишовар намедонанд ки бархе мақомоти кишварҳои ҳамсоя тасвир мекунанд. Сарез соли 1911 дар натиҷаи заминларзаи 7 балла пайдо шуд ва 7 декабри соли 2015 айнан ҳамин заминларза такрор ёфт бо магнитудаи 7 балл 7 декабри соли 2015. баландии сарбанди Сарез 567 метр аст. хушбахтона не ин ки Сарез зарар надид, балки боз мустаҳкамтар шуд. дар ҳамоиши серӯза дар душанбе ки аз 25 то 28 август идома мекунад, зилзиласанҷони 16 кишвари Аврупову Осиёи марказӣ амнияти сейсмикӣ дар Осиёи марказиро баҳс хоҳанд кард.